агар бовар кунед духтарако, ним соат пеш ман ҳамин чиза заказ кардам. дар равакак равон кардаи хоҳари хушрӯ. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯчае. ира бинед мадами чӣ қа ҳамин духтара ҳам пухтупазиш маъқулай, ҳам ҳамин тайёр кардагӣ ошта гап нест ба маззаи бадай, ҳам ин мехе упаковка мекуна, рӯӣ мекуна ку. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯай. чӣ хеле гуфта будам ку ягонҷо падаркаям бари аҷоиботай диден хурсанд мешавам одам. ҳавай пагая ҷо меравем, яктаиша я блини роллу я трайфлша мебарам, намхе пакетшда тайёрак ятаиша гудакуда метим ки бихӯран. беҳад ба мазза тайёр мекунад духтаро. ма бори чандимай ки аллакай заказ кардестам, пушаймон намешавен. ҳозир мекушам бо нишонтон метим. бовар мекунен ай сидқи дил тайёр мекуна. пуррай бо ам қавазбинай ки намхе пуррай, ҳам пури меваяй, ҳам кремушда гап нест. хулас ҳама тарафаи охи як борак заказ кунен раҳмат меген духтаро. ина трайфлоша бинен. трайфлошам ҳама хел мана пурри, ҳам мевагай, ҳам кремошда гап нестам қабамазай. марамадози дитша мекушам. ята блин ролшаву вайша трайфлша пагая ҷо мебарам. хулас духтарако шумо низ метавонед барои туҳфа, барои хӯрдани хитон ҳатман заказ кунед, пушаймон намешаванд. шумо дама гаранча метим ки маъқултон мешавад. духтаро раҳмата меген ки анам хел як духтаракама шумода шинос кардам ки анам хел чизои ба мазза тайёр мекуна. баъд медонед нархошам нархои беҳтаринай, нархои дастрасай. ин намуде ки ҳозир ҳамин духтарак тайёр мекуна, ягон ҷода ин нарх нестай. хулоса заказ кунед, пушаймон намешавед. иҷара бо ман нахондам духтаро. нигоҳ кунед бо иштиёи таому чай бибиҷон. ира бинед бибиҷони мара ҳама медонад. хоҳараки хушрӯм ба номи бибиҷони ма равон кардай. ҳозир мехӯра бибиҷон. раҳмат хоҳарҷон. нигоҳ кунед охи ҳам пуррай вазбине ҳаст ки бача кани бичаш бачам. и ҳамун трайфли нағз меддагид о дафъаи холаш заказ карда будем ку ба маззае. ина духтарако метонен заказ кунен, хурсанд кунен. ина касе заказ карданед бо менависа. ина мисол шавҳаротонда, хоҳаротонда, модаротонда каседа ки заказ кардани бошед номуша бовам хе хушрӯ карда менависа. хурсанд мешава одам. ман нигоҳ кунен охи чӣ хеле қушқоварди бачам. дадруни трайфл буд. дадруни трайфл буд. бо ма гуфтум худат овардӣ. ина нигоҳ кунед пурри мевагиай, ҳам қабамазай. иҷада заказои ма омад духтарако. ҳозир видеоша карда ҷудогона бо партитум рилста. страничкашона ина бода иҷа мемонам. заказ кунед, пушаймон намешавен. ира нигоҳ кунед блинни ролша бинед, пури крем, пури мева, янамуд ба мазза даҳанда ов мешава, маъқултон меша духтаро. гарантияш кати ки маъқултон мешава. заказ кунед аим хоҳари хушрӯм. бовар кунед неми шавида заказ кардам, байни ами 20 минут ё ним соат омад расид доставкамон. ина трайфлошам беҳтаринай бинед, пури мевагӣ ба ҳам қаваз бина ки хушрӯй аст ки пуррай охи беҳад пурракайда. хулас заказ кунед бо и вайша намеген, упаковкаи кадагиша намеген. чихе хушрӯ.